Вақте ки мо саҳар мерафтем мактаб, очамам хонаи мо ҳамсоёда зиндагӣ мекард. Худо баракатшон да. Саҳар бар вақт медавид, зимистон буд. Аз сари раҳмона медавид, меомада ки фарзандои ман биёяд бибинам. Амаки ман даст мезанад, бини хоҳар ман фақат мезанадш. Бе қалинг, бе чи, синфи нӯҳ будам. Я таваққумрон кардам, я ош кардан, ҳамҷа маърака кардан, гирифтан додан. Бачам худо бахтон буд, дигар зурум намерасад. Он гуфт: ё очат қанчи қай, хоҳарот қанчи қай, худат қанчи қай, шуморо худо задае ки ман хоҳармам ха ноболиғ буровардан дода. Амаки ба малаток якта якта да чиликош мезадаш. Салому алайкум, бародаро, хуш омадем ба канали См Шарипов. Бо шумо ҳастам ма, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз якшанбе, видео аз рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. Касе ки мехоҳад фитобочка, ҳиҷома, массаж кунад, шумо ин корро карда метавонед бепул дар ширкати Шифофармо бо промокоди СМ Шарипов ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ. Марҳамат. Нафароне ки бехобӣ мекашанд, камтара гапда асабонӣ мешаванд ва ҳамчунин нафароне ки дар депрессияҳанд, фаромӯшхотиранд, ширкати Шифофармо роҳи ҳамаи ҳамин мушкилиҳоро ба шумо пешниҳод мекунад. Гиёҳе ки дар дасти ман мебинед, нерви ном дорад. Ба розии Худованд ҳамаи ҳамин мушкилиҳоро табобат мекунад. Нафароне ки дар 10 рӯзи охир ҳамин нервиро аз ширкати Шифофармо фармоиш медиҳанд, 10% ба ваё тахфиф карда мешавад. Нафароне ки мехоҳанд ҳамин нервиро заказ кунанд, дар ватсапи мо нависанд. Ва дар барномаи мо ҳузур доранд ин апа ё ин ки хоҳар, яъне ки як зани тоҷик. Суханро дар шумо метиҳем, чӣ мушкилӣ дорен, агар ки ба як ҷумла дар сархати аввал ҷош мекардем, ба як ҷумла мақсад номи барномаи шуморо агар менависем, чӣ менависем? Номи барномаи мо мисол ами чимона саргузаштмона нақл кунам, шояд ягон кас да дард шава, падарон напартоянд, фарзандоро сари раҳ накунанд. Хоб, номи барномаро ман худ менависам, тогда агар не нашити хелишта аз шумо номи барноманавис намебарояд. Яъне ки шахсе ки дар болои экран мебинем, бародаро, ин шахс мегӯяд ки ман аз кӯдакӣ шумо будем, ба фикрам ки гуфта орзу доштам ки дар ягон телевизион баромада и историяи худма гап занам. Ҷолиб мешавад оё шумо да ё ин ки не, ки шахсе ки орзу дошт ки аз кӯдакӣ баромада дар телевизион саргузашти худша нақл кунад ва имрӯз аз сабабе ки интернет ҳаст, чунин имкониятша метавонад ки дар интернет бикунад. Хоб, албатта ки медонам ки ҷолиб мешавад шумода. Барои ин хотир лайк монданро фаромӯш накунед. Шахсое ки дар Федератсияи Русия ҳастанд, ҳуҷҷатҳотон қатъӣ хеле ҳам бодиққат бошен ва ҳамчун як роҳи дигаре ҳастае ки дар вақти тафтиш кардан аз мақомотҳо зудтар озод шен. Ин студентский билет ҳастае ки шумо муаррифӣ мекунед худтона ҳамчун донишҷӯ. Чӣ гуна ба даст овардани чунин билетҳо бо рақамҳои боло экрани шумо, ки бале, ин билетҳо дар баъза ҳангоми тафтиш кардан ҳаст. Маълумоти бештар бо аз худшон пурсед. Ва пеш аз оне ки мо барномаро сар мекунем, ман як бори дига ҳам пурсидагӣ будам, бо шуморо ҳам камтар хеле расплифчита ҷавоб додем. Барномаи мо, бале, ки фаҳмидем ки саргузаштона мегӯем ки аз кӯдакӣ ният доштем ки ира бигӯем, ҳавас доштем ки бигӯем, лекин мо дар ҳамин барнома карта мемонем ё не, ҳаминро сразу муайян кунем, то ки чӣ шавад? Не, не, ба хотири ман вақте модарма буровардам ки соҳиби хона шаванд, хай ягон кас ёрдаме, бисёр гапҳои ноҳақ шид нисбати модарам. Яъне ки модаре ки мо кардагӣ будем ша видео дар амро, шумо духтари амое? Хоб, яъне ки барномае ки айни замон мо мекунем, дар хайрия дохил намешавад? Не, не, не. Хоб, ман мера сразу гуфтам, барои хеле айда баъд нофаҳмогӣ нашавад ки барои хайрия буду карта намонди, дигар дигарш. Хоб, яъне ки барномаи мо хайрия нест, бародаро, чиста саргузаштае ки на самом деле ҳамин барномаи ҳаёти муҳоҷир рӯзои якшанбе ҳамин гунаи характераш, ки як одаме ки нисбати худаш ягон корҳои чия мега, барномаи хайрия рӯзои ҷумъа. Хоб, оғоз мекунем. Сухан ба шумо, роҳат бошен, сараш кунем. Вақте ки ами мо майда будем, падари ман хайр чи мо бой будем, вақтиш да ҳамун якум советский зиндагӣ мекардем. Вақте ки падарма турма карданд, 7 сол Дар турма шишт 7 сол. Очаи ман ҳам барои мо модар буд ва ҳам падар буд. Дар хона як апам камтараи мо калон буд. Ман синфи як будам, хоҳарчам майда буд, як акаи дига дорам. Ва ё рафтан. Вақте ки падарам турма шид, очаи мо моро нигоҳбин мекард. Қатъи апам мерафтанд, хонаҳои ҳамсоёда кор мекарданд. Ягон тӯй мешид, ягон маърака мешид, нону намак, ягон тӯй маърака нон аем дастархона зиёдтӣ мемонд ё авқот кастрюлода мегирифтанд, меоварданд ё ҳамсоёмон меоварданд, медоданд. Худо баракатшон бута. Ҳам модар ёрдам медоданд, ҳам оча мегирифт, турма дачка мебурдак. Хай, модари ман рӯи ки акам инами 10-уми феврал падарам ай дунё гузашт, ба ӯ хотир худша ганда карда, ки акай ман дар хонаи амаву амаким буд. Мақсад, суруш накунанд, ки мо куҷо мебарем акай мара. Оқа сараш соз нестай, гоҳ ба худай, гоҳ бехуд. Мисол, азоби бисёр кашидагием. Баъд аз 6 сол хона аму падарам очама мегуфт, ки чӣ ба хонара фурӯш, мара бурор, ман худам буром, ба хона мехарам. Ҳамун якум советский да ҳама мешиносандш. Мисол, Аҳмад мегуфтанд, пулдор ки буд, мешинохтанаш. Хай, пули ҳаром меёфт, ман намегум пули ҳалол меёфт, ба пули ҳаром моро нигоҳ мекард. Хай, бизнес дошта ба худаш. Вақте ки турмаш кардам, 23 сол доданаш, 23 солаш додан. Мо чандта хона доштем, ҳамаша. Хонаи дар Зарафшонам хона доштем, чорхонага, сексия. Ая омадак, амаки май дасти очам гирифта, калид палитош кати и хонаи якум советскийра, айне ки турма шидак, ай даст қарздоро омадан, хонара гирифтанд. Ду таҷураш буд, номшона хай гирифта наметонам, шояд ҳама одамо бинанд, ҳамин ҳақиқате. Омадан, хонау дара харидан, ҳам хонаи худмона ду таҷураш рӯи хотири чорта мо фарзанд харида, очам да додам. Вай хона хонаи падарам набуд. Вақте ки падарам турма шидак, омадан, ай дасти очам гирифтан хонау дара. Хонае ки чорхонагара амакиём гирифтанд. Вақте ки пулдор буд, ҳамаи акау хоҳарош дастша мегирифт, хонау дардоршон кард. Имрӯз вақти турма шид, як кас ай дармон намедуромад. 7 сол мо ами очам худаш ба зорию ба хорӣ нигаҳбинмон кардак. Вақти турма мерафт, свидания мебурд. Хайҳо гӯшт пӯшт мегам, мора не мебурдак, мара бисёр қатъи хоҳарам мебурдак. Якум турмада буд начальники турма Тоштемиров Рустам. Шояд ҳавай бибина, очай мара бишиноса, чӣ хел азоб кашидагиай. Хай, ҳурмати иззатш мекарданд амуҷа. Дар даромон ҳуй буд. Агар ягон занаки бераҳа мешид, ягон касай хонаи мо намедуромад, ҳама медонист. Рӯи хотири мо очам, рӯи хотири падарам хай медуромаданд, моро дастгирӣ мекарданд. Як кас авқот мекард, як кас авқот медуровард, ягон кас нон мепухт, нони гарм меоварда. Мо ба ҳамин чизи мардум мерафт. Худо баракатшон бутиянд, ки мо гушнаву ташна набудем. Амакиҳои ман яктае нон овардагӣ додагӣ нестанд ё айдармон дуромадагӣ нестанд. Вақте ки хонара фурӯхтан, очаи ман даже пулша надид. Ҳамон амакии калон, амаки акаш, додараш фурӯхтак, пул мула гирифт, даже як хона харида надодак очамаки. Хай, биё, мақсад, туам фарзанд дорӣ, зиндагитон бирава. Вақти хонара фурӯхтан, мо квартир аввал як хонага квартира снимать кард аммо амаким, 6-7 моҳ истодем. Баъди уҷа бо общежит бурдагмон дар тарафи 46. Аюҷаам пулша надод, чӣ хеле шид, сирмон карданд. Хонаи амаким омадем, амаки калонӣ омадем. Чӣ хеле шид, ки аюҷа шавошав ира ёра куҷо овардӣ гуфта, чорта фарзанд будем. Занаш зада сирмон кардак дар ними шав. Вақте ки сирмон кардак, хай, якум советский ҳама очаи мара мешинохт, медонистанд, ки чӣ хел азоби саг кашидаги очаи ман. Аз ҳам модар буд ва ҳам падар буд. Хай, бурдагмон дар хонаи як ҳамсоя, дару тиреза надоштак, кардон часпондем. Соз кардагӣ буду, просто корпусошон буда, ки чизошон набуда. Дару треза надошт, клёнка часпондем, кардон часпондем. Як чанд муддат дар уҷа зиндагӣ кардем. Баъд уҷа хай занак омада, хонаи вай занак омада, гуфт, ки хай, хонаома ремонт мекунам, бихезен, гуфтак. Баъди уҷа бо чӣ рафтем хоная ҷураи дадам, дар пушти мачид, мачити Холмашраф буд. Уҷа дар зиндагӣ кардем як чанд муддати дига, дар уҷа зиндагӣ кардем. Падарам ай турма биромад, баъд як сол мо дар ба дар гаштем, моро ҳатто як пора нон наовардан амакиём. Ҳар биромадак, рӯзи день рождения ма биромадак, 20-уми ноябр биромадак. Бачидахай ҳама ҳурмати зан мекарданд очама. Зани Аҳмад бегаи намози шом буд. Зани Аҳмад, ту иҷода чӣ кор мекунӣ? Шуд биромадай, намери? Кали Аҳмад биромадай, гуфта. Саҳар шав омада, очам гуфт, ки отатон биромадай, саҳар барвақт мерем, гуфта. Хонаи амаки омад, се хонага квартира доштанд, 102, 102 буд. Хай, ҳамамона саҳар гирифтем, рафтем. Меҳри падара бигем, ки ҳами турмада дидем. Баъди биромаданаш мо 20 сари сол падара на меҳрша дидем, на зангмон мезад, на суроғмон мекард. Рӯзои сахте кашидагием. Вақте ки моро бурдан, ха, чорта фарзанд будем, ҳама боло ба боло дар балкон хоб кардем. Зимистон буда, дар ҳам балкон моро ҷо карданд. Падарам дар дуруни хонаи зал буд, меомада, қатимон ужин мекардак, бо ҳам хонаи зал мерафт. Мо метарсидем амакиёмо, ки пеши падармон равем, моро намемонданд, ки рафта қати шинем ё як оғӯшмон кунанд. Худованд ин рӯзоро ҳеҷ каса ишон натиҳад. Ман медонам, ки хай, мурдак, не ки ҳамин чиз бояд бубура. Вақте модармам ман сбор кардам, ба хотире ки хай, пир шидай, соҳиби хонаон дар шаванд. 20 сари сол бечора метиҳад. Раҳмат мегӯм модарман, ки моро напартофта. Чӣ хел падару моро партофта рафт. 2 моҳ баъдаш рафт. Рафта, ӯ вақтҳо телефони домашний буд, фақат визитка карта мехарид. Хай, мо уже синфи шаш, ҳафт будем, ба ақл будем, ман медонам. Моро 2 моҳ баъдаш ҷангу ҷанҷол шид. Ҳамо амаву амакиём ҷанг дохтанд, коре карданд, ки зиндагиро чама вайрон кунанд. Модарма фақати мезад, амаву амакиём ҳамаш мезаданд. Ёчаи ман метарсид, мон бифаҳманд. Просто бисёр гапҳои мардум нисбати модари ма: «Э, и мошенника», ё «Ихелия, ухелия». Мошенник нестай, ба худо. Даже ам пули хонараам ёчаи ман надида дастуш. Бисёр ҳамашон дар хонао дар кард падарам. Мо имрӯз худмон дар ба дар гаштем. Худо баракат бута очама, ки моро напартофт. Вақте 2 моҳ да партофта, 2 моҳ баъд рафта, қати як занаки урус гап мезад, амура гирифта тарафи Қазоқистон рафт, Қирғизистон рафт, намедонам. Баъд аз чанд муддат ман хоб будам, мо ҳамамон пароканда шудем. Очам хай ҷавобша додак, очам рафтак. Мо дар мактаби якум советский маву хоҳарро мехондем. Вақте ки мо саҳар мерафтем мактаб, очамам хонаи мо ҳамсоёда зиндагӣ мекард. Худо баракатшон. Саҳар бар вақт медавид, зимистон буд, аз сари раҳмона медавид, меомада, ки фарзандои ман биёяд, бибинамшон. Медавид, оғӯшмон мекардак. Аюс мактаба мехонем, аюс омада магазин медуром, магазини мардон ягон чиз мехарид, шикамомода сер мекарда, бороимон мекард. Дар пеши гаптон ҳамон ҷое гуфте, ки баъди сборо мошенник гуфтанд. Мошенник не, дар баъди ҳамун видеосборо чӣ сухани очаи шумо мардума нафорид, ки гуфтагӣ буд, ки мегуфтам, ки анди фарз Худо мара бибахша. Ман гуфтам, худо, чор гудакам бибравшум, биброя, гуфтам, ма шума биброрам. Фарзандон фалон шава, барои ҳамин хотир. Ба хотири чӣ вай кард? Хай. Мисол, акай ман дар хонаи амаву амаким буд, дар хича ганда кард, не ки хайҳо ҳамин гапа гуфта буд. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ҳамсоён намонданд, медиданд ҳама амаву амакиам ҳамаш футболш мекарданд. Ӯ солҳо дига буданд занако, ҳозир дига шидагианд. Мисол, ҳозир мешида, фикри моро мекард, хонаводара намефурӯхт. Хай, айгиҷо медонад, ки падари ман мебурояд, нимаи раҳш мекунад, дар қади раҳ мепартояд, мо баъди 2 моҳ мерава. Ҳамин кати пешаи мурданаш бо худмон меоремаш Тоҷикистон. Ба ҳамон хотир гуфта, хай, ба хотире ки буроя, моро падарӣ кунаву фарзандом азоб накаша. Э, ту хона намебарӣ, гуфт, ҳама каса отамани хонаводара фурӯш, ту хона намебарӣ, ма буром, ма худам хонат мехарам, гуфта буромадак. Баъд аз 2 моҳ хай ҷангу ҷанҷол шуд. Очама мезада, ки очам хай медида гапзаниша қатъиаму занак рашк шида байншон, неки хай ҷавобша додак. Даже қатъи мо хов намекардак, меҳри падара надидем. Мо чорта фарзанд ҳама мо пароканда шидем. Як маву акаму хоҳарам мондем дар ҳамуҷа. Апама як амакии калоним гирифта, ҳаваям дар азоб буд, занаш фақати мезадакш. Акай ма хай бачаки буд, бисёре бад мезаданаш, мегирехт. Баъда 6-7 моҳ меоварданаш, сару даҳанаш чип чик, да ҳаму беруно хов мекард, дар тагои подвало. Ҳозир мехезанд, мегӯянд, ки акай ту девонай, девонара кӣ мегирад? Мисол, 1990 таваллудуш, то ҳоли расада надида, дастаи бехонагӣ монад. На суроғмон мекунад, на зангмон мезанад. Мо барои ваё бегуна шидагем. Аз чӣ хотир? Ба хотире ки хай меҳр набуд. Мо чорта фарзанд рафтем. Пароканда будем. Акам фақати мегирехт, меоварданаш, сару даҳанаш чӯбчиқ. Ман мемондум, аму хоҳари майдаким да ҳаму хона. Папама амаки калонем гирифта, мо намедидем, якдигаримона надидем. Ба сери хай падарани мора даже зангам намезад, намегуфт фарзандои ман чӣ ҳол дорад, чие рӯза дидестанд, чӣ кор кардестанд, гушнаанд, ташнаанд. Мегирехт, мерафт, меоварданаш, сару даҳанаш чӯбчӯк. Шояд ҳамин тапора бибинанд, якум советский ки бидонанд, медонанд хай азобои мора, ягомта шояд пайдо шавад. Меоварданаш, нохунош дароз, сиёҳ, амаки ба молоток якта якта да чиликош мезадаш. Ай дастаи задан задана худаш ба худаш гап мезанад, сараш бемайна шидагия, то ҳоли рамон азобмон метад. Хай, чӣ кор кунем? Зурмон омадак, зурмон намеомадак, очама намебировард. Ман ҳамира гуфтам, ки буроя, як соҳиби хона шавад. Хиёл карда мардумо, ки мо миллион ҷамъ кардем, дар канали шумо 67 000 ҷамъ шида. Бо мегӯянд, ки ира ҳар сол зубор мекунанд. Мардум намедонанд, ки мо дар чанд қад зурмон омада. Мо ягон тамос соҳиби хона нестем. Худоро шукр, моро беқалил, беҳечи одамои камбағал додада, ки мисол худоҷон бахтшон бития. Зиндагии шумо хубай ҳозир? Не, хай, ҳо, зиндагимо созай. Майда ма худам ба гудакои майда хай дар вагон зиндагӣ мекунам. Шавҳари ман падар надорад, на модар дорад, на падар. Модараш ай майдакиш гузаштагия, хай хусурам чанд сол пеш гузашт, худо раҳматиш кунад. Хай, замин дорад, ман намегум мо ҷо надорем. Мегӯянд, ки мардум фарзандо чӣ ба нангу номус намекунад, ҷош кунад. Мо надорем охи замин, да мо тақсиме ҳама каса. Мисол, ҳеваромай амакиёша дар як ҳавлӣ чанд нафарем. Хай, ман худоро шукр мекунам, раҳмат мегӯм шавҳарман, ки чӣ хеле ки мо меҳри падара надидем, фарзандои ман вагон нанебоша, як пора нанебохӯре, меҳри падара бибинад. Мо надидем, азоби сага медоданмон. Ман қати хоҳарам дар хонаи амавамаки мудем, се Дар институти забонҳо пол мешакидем, майдаак будем, симфора мешакидем, столора уч мекардем. Ягон вақт агар пола безе мешакидем, меомадем, мурданӣ мезадад. Шумо безеб шакидед. Кӣ мезад, амакӣ? Амаки майдастаи зада задана бини хоҳар фақат мезаданаш, биниш хун мерафт, оли каҷалай задан задан мардумро механданд. Аз боз ама он рӯз ҳама занг задаянд, угрожать кардаянд, ки оли очар биёяд ва видео кардагиш медонем чӣ коршон кардем. Дар вақтиш ки мезадам, ҳамашон барои забони ман хоҷаина. Микрофонро қабидестен. Вақте ки ҳамашон дар болои очаи ман хуҷаинанд, мисол биёянд, ман медонам чӣ кор кунам. Гуфтаанд, ки ё очат қанчи қай, хоҳарот қанчи қай, худат қанчи қай, шуморо худо задае, ки гадои интернет шидаед, беномусо бумбред, мега. Зур мондом, бадак чӣ кор кунем? Зур мондам. Дар ҳами ҷодаи кори худам ҳам як чиз нигоҳ кардагим, ки мешава моментое, ки ҳолатҳое мебарояд, ки одамо ба ягон кор ниёз доранд, маҷбуран мебароянд, баъдан як хештабо, як каси дигарашон мебароянд, бо ба ҳоли во механданд. Ман ҳама вақт нисбати ҳамин хел одамо як гап гуфтанием: охае ки шумо ӯ қадар ба рангу ба номус ки ҳастен, чӣ ба худтон кӯмак накарден, то ки ӯ одами наздики шумо маҷбур нашавад рӯи экран набурояд? Логически, да, логично. Албатта, ту ки ӯ қар номус дошта бошӣ, он одами наздикта худ кӯмак бидак. Ҳама хел на як ба наздикӣ як падари дигарам фарзандаш гузаштагӣ буд, ҳамонро видео кардем, ба ҳолаш хандидаанд, ки ту биромадаӣ, фалону беҳбадон кардӣ гуфта. Охи ҳама хел одамо худтон кӯмак кунед, хай на ӯ банонгу баномусен, худтон кӯмак кунед, то ки рӯи экран набурояд. Вақте ки шумо кӯмак карда наметавонед, як кас дигар кӯмак мекунад. Хай, биҷиқем, бишинед. Ами очай ман муроҷиат карда буд, вақте ки акай ман, вақти падарам гунг шид, пешаи мурданаш инами моро партофтак рафтак. Хеле ки мо азоб кашидем, ҳаваям азоб кашид. Мисол, дар ҳамун фирмао кор мекардай, сета фарзанд дораю занаш, сета ду бача, як духтар. Ай дастаи арақхӯрию чишона интернетда гирифтан шуд. Чун дар ҳамун фирмао кор мекарданд, ай дастаи арақхӯриша голосаш гум шида буд, касали вазнин шида. Занаш ҳамун ховарам да голосовой додае, ки Аҳмад мебура, гуфта, тяжёлый ай, бигирем баренаш. Ман худам занг задам, ама гуфтам, ки ам хелиай, хай аматон сбор кунен, мақсад бигирем баренаш Қирғизистон, сар накунен, падарай як бор суроғмонам накарда боша, хай падарай. Ҳамаш худшон ақиб кашида. Бояд ами очаи ма, худо баракаташ бидия, сумира пулӣ дода, ман, хоҳарам, ҳама каса чанд қай зурмон расидан. Хай, бо як домоди амам, хай, мурдак баъди падарам, ҳавай такси пакси ёфта, хай, бо ним шава ёрдам додак. Ай Қирғизистон ба такси роӣ кардан, документ надошт, ҳечи надошт. Ба возвращение народ гирифтан оварданаш. 10 рӯз истодак, баъди 10 рӯз мурдак. Вақте оварданаш, аму хона, хонаи аму акаву додарош бурданаш, саҳараш да гирифтан, хонаи амаи калоним бурданд. Ва ё худшон ҳамашон боянд, яке моро писанд намекунад, суроғ намекунад. Мо дар назари ӯ вуҷуд надорем. Ҳо, мо дар хонашон будем. Хай, вақте очаи ман азобои моро дидак, моро нагирем, моро очаам нагирем, мо худ мо гирехтем. Очамона занг задем, ки очаҷон, мо наметавонем. Кадом модарам мефурад, ки фарзандаш дар азоб бошад? Бо ҳар моҳи $100, $100 роӣ мекардад, ода намехӯрдам. Мо худмон гӯё шиками худмона сер мекардем. Қати хоҳарам институт мешуштем. Саҳар ман дарс мерафтаму хоҳарам намерафт. Аз дастаи шароит набудан мона. Аҷа меомадем, пол мешакидем. Хай худ мо худмона мекардем. Уна духтараш занг зада, ки беномусо, худо задаетона, гадои интернет шидаген, шумо ҳеҷ маҳал соҳиби хона намешен, бумбирен ай рӯзтона. Намеучай ма гуфтак пеши ҳамин видео карданаш, ки 2 сотиқ заминам бихарем, битиенам бачам ама зан битим, уже пир шидай, дар ба дари мардум то кая мегардад, мисол ёрдамам битие. Қатиш набаро ҷанг кардан, ки хонау дари худаш будак, барои худ ча фурӯхтӣ, худат фурӯхтӣ, хо гудакота бехонаву бедар кардӣ, мисол худат бикӯ. Хиёл мекунанд, ки 20 сол ина чанд сари соло чай ма дар ҳамин Москва буд, мисол хурдак гаштай. Не, на хурдак нагаштак, моро овардак, гурезон мо гирехтем, хонаи тағоим рафтем, аюҷа гирифтак билет мо наовардак, ҳама ёр аз худай овардак. Мо баъди 2-3 моҳ ами шавҳари мара ёфтак. Хай, бемодаран хусурам ҳамиҷа да буд, бе қалинг, бе ҳечи, синфи 9 будум. Я таваққумрон кард, ами я ош кардан, ҳамиҷа маърака кардан, гирифтан додан. Мо бачам худо бахтон битиҳад, дигар зурум намерасад. Гуфт овардак додак, мо на туя дидем, на тамошора. Ама пай калоним дидак туя тамом ам хонаи тағоим бироварданаш. Яке ма ӯ хоҳармам ха ноболиғ бировардан додак, ӯ хоҳарман шуда шавҳар додак. Хай, инсонои хубанд, тарафи надошт, хитоман дошт. Ба ду гудак хай зиндагишон хеле шид, ки хай дар зиндагӣ мувофиқ на чи хеле шид, ки ду гудакдор шид, ҷидо шиданд. Хоҳари ман худаш ҳозир дар Душанбе як хонага квартира снимать мекунад. Мо ягон тамохона дар надорем, мо ҳамам худшам квартира натадам, хонаи хоҳарман ҳама каса як хонага снимать мекунад. Мисол мегӯянд, ки фарзандо куҷодан, чорта фарзанда калон кардем, нангу номус надоранд, ки ягон чаша ҷо кунанд. Надорем охи шароите, ки мо ҳамиочамона ҷо кунем. Бале, фарзандо худшон дар бадар. Дар бадар партофтангмон, рафтангмон, 20 сол суроғмон накард. Соҳиби як фарзанд шудам, ба занг музад, мо зангш мезадем, номроша кофта, ки як бор овозша бишнавем. Зангш мезадем, вообще меҳр надошт, мо вуҷуд надоштем барои падарам. Рӯзои сахта дидагием. Аз шумо ҳам ягон касам шояд ҳамин рӯзи моро дидагӣ бошад. Мисол, падаро фарзандоро сари раҳ накунанд, ки азоб. Ҳастанд хеле одамо ҳастанд, но на ҳама ғайрат мекунад буроя гап занад. Бисёранд, медонам, ранги мовори бисёранд. Не ки ман ба хотири чӣ биромадам, ки ҳақиқати зиндагии мо бубурояд. Нисбати модари ман ягон гап нага. Модари ман то ҳолира ба худо кор мекунад, бахча як носки намехарад. Фарзандон гуфтам ора ёрдам медиҳад. Шавҳари ман дар инҷа кор мекунад, гоҳиш мешавад, зимистонда сум намешавад. Яке ба хотири фарзандом шида ҳазор раҳмат мегӯм шавҳар ба, ки овардад, як кора нон ани бошад, қанатам бошад гуфта зиндагӣ мекунад. Ҳурмати эҳтиром мекунад, азобҳои моро дида, худшам азоб кашидагӣ. Кира мефорад, ки занаш дар интернет номерош бурояд, бисёр одамо занг мезананд, издеваться мекунанд, ки шу намекунӣ синёча. Охи қадар сари сол шу накардаг, ёш будак, метонистак шу куна бирав. Чорта фарзанда парто мисол пароканда шидем, не ки шу накардак, ба хотири ки ба хотири мо фарзандом азоб накашад. Нони хурдагиш бечора заҳри танаш буд, ки оҳ, гудакҳои ман гушнаанд, барои медонист характери ӯро. Ӯ солҳо буда, ки ҳамашон мезаданд. Мисол гапуш мезаданд. Имрӯз ки очаи ман интернет буромада дидаянд видеошо, угрожать мекунад. Бо зиндагӣ ҳама гуфтаянд ки занг задаянд ки кори мекунем шуморо, апама ки зиндагита вайрон мекунам, дубиқара мемонам, да пеши ҳамсоё шармандат мекунам, хушуд биёяд, да пеши шуд шармандат мекунам. Чӣ дар кора зиндагӣ як каса вайрон кунад? Хаёбодмон накардем, хонавдармон накардем. Чанд талаб карда буд ки 2 сотиқ заминам бихарин, худам хона мекунам. Акай маям дар ба дар ай мардумай мазоқ мекунанд, механданд ки девонаай бача. Я ҳаракат кунен, я ҳаракат кунен, ҳаракат кунен, гапҳо такрор нашава, гапҳое ки агар мондагӣ боша, ҳамонро гап занед, чунки барномаамон ним соат шид, саат ҷамъ мекунем. Ҳаракат кунен, чизое ки дар кор боша, гуфтанӣ муҳим боша, агар ҳамонро гап занен. Ман ҳам ҳаракат мекунам ки ягон суханотон ногуфта намона, нобинем ки такрор нашава. Агар ки буд шида боша, бигӯен, ҷамъбаст кунем, барое ки бесконечно наметонем съёмка карда. Мисол падарам мурдак, мо вақте мурдак, хоҳари ман Тоҷикистон оварда будаш, ай дастаи амам ки наёям фарзандош гуфта намондан мон. Акам дар хонаи хуштоманаш будак, хуштомани хоҳарам будак. Мо гирифтем овардемаш ки хеле қатъиян падарам беста майли дар хонаи мо чанд рӯзе аст касали вазин будак. Ҳамун рӯзи день рождениш буд, рӯз ай ҳамун кумсангир дар зиндагӣ мекард, ай ҳамунҷо раки кард. Хай зиндагиш вайрон шудагӣ, не ки хай оилаи хуб будан, хуштоманаш мефаҳмидагӣ буд. Хай мо надоштем ҷо, очаи ман фақат ҷо мекофтаг, мисол барои акамаки куҷо да ҷош кунам. Мо ҳамҷо намондем, ҳар моҳе бо хай рӯзи мурдаш акам рафтаг, хай апам дида будушу, ай пеши оғӯш карда буд. Хай хоҳарам апам акам дидан рӯи хунукша, мисол оғӯш карда, леки ман надидам, дар рӯша дидам, дар ягон оғӯша. Ман ба ҳама муроҷиат карда будам, соли ин ТВ-да буромадам. Акаҷон гуфтам, очаки мана ёрдам битиҳ, ки ҳами соҳиби хона шава. Мисол камтон гуфтам, агар очаи ман мошенник мешид, намегуфта ки ман ай куҷоям, киюм, чиюм. Мисол даже дар инстаграмшон нависондум, ҷавоб надоданд. Ёдгор тиҷида буромадем, дар уҷорам гапҳои безеб шид, бояд эфирш мекард, оли хай накардестай. Мисол бояд ба билет гирифтан дар роиш кардан шуда. Хай майли, мо соҳиби хонарам нашавем. Ҳамин рӯзе ки мо дидем, ягон падар накуна ҳамин азоби мора. Мисол хай аммо ама ами шояд ҳамин видеоро бибинанд ки мисол дунё бесоҳиб нестай. Мо агар мисол хайхину камбағалам бошем, зиндагии мо дар мисол чақа нашаванд ё модарман нарасанд, худшон ки накарданд, дигар гап назананд. Моро мегӯянд бенангу беномусем. Нангу номус худшон, нангу номусшон дар ҷое ки як дақиқа дар сари сол моро азоб доданд, пароканда карданд. Иси як хона карда натонистанд, ҳамашон дорундаанд. Не ки мо хай зурмон омада кучама буровардем. Фаҳмо. Хай ман хиёл мекунам ки аллакай мардум уже фаҳмиданд чизеро ки намедонистанд. Агар мошенник мешид, ягон чи мешид, мисол ҳамин вагони ма да зиндагӣ мекард бечора. И ҳамин ҷая ку. Салому алейкум, апа. Созен, хубен? Саломат бош. Муомилаи хушрӯ дорем, ҳеҷ вақт фаромӯш. Саломат бошед. Ягон вақт дер ҷавоб метиҳем, ай хотири бисёри бад одам будан да. 100 бор шукр, Зароб ҷонам дар раҳмат, ҳазорон бор шукр. Идрис ҷон мара як ҷаҳон фарзандако мешавад. Дуо бите ки Худо мара соҳиби хона. Иншолло. Ин агар сар мисол бовар накунанд, бисёрш боли мегӯянд, ки эй, дурӯғ мега. Мисол, хай, бовар накунанд, метавонам вагон нишон бутам, ки ман ҳамин шароит зиндагӣ мекунам, ё она бирам хоҳарма бибинам, худаш як хонага, квартира зиндагӣ мекунад. Бози як бачара гирифта, худо баракатш бита, ду гудаки ӯ алим, ӯ пулиам наметавонад, 100 сомон сари гудак. Ӯ ду гудаки ӯра нигоҳ мекунад, як фарзанд дорад. Агар хоҳиш боша, вагона сурат метавонем баъдан бигирем, дар обложка метавонам монумша, агар дар иҷа ҳам чӣ накунем, ба хоҳиши худтон агар бошад. Не, мисоли нафоратон озам хе мегардонам, мисол, як камутунша нишон метиҳем, куҷош бошад. Инами вагон даем, 7 метра. Мисол, наиҷа ман қати фарзандо, ман хай нишон наметавам, ба о хотире ки хайҷара медонем, ки давлат мегира, агар ягон чӣ бошад. Бале, бале. Ба ҳамон хотир, хай, ина инаи хона бачам қати гудакам зиндагӣ мекунем. Аҳволи мо ина. Инаи вагона дар ҳамин дуруда зиндагӣ мекунам. Намедонам, дар ну хонача да очам қати ма унам ҷа да мо очам хоб мекуна, иҷа да ина шум қати гудакон. Зимистон дар ҷоеш мешава, инҷа ях мекуна, хай, дармон беруна ҳӯй мекунӣ. Ина мисол, на иҷа ҷои кори шума, уна ҷа да шум кор мекуна, ина медроем хона. Сол зимистон да гарморам, агар зурмон намеомадак, намебировардем, ягон тамом хонау дар надорем. Мисол, инами. Бале, камераи дигари ма вай флешкарта пушта, хай, вай иваз намекунем, ҳама хеле мебинанд, ман ба ҳамаи камераи майдак. Хоб, агар суханотон ҷамъбаст шуда боша, ҷамъбаст мекунем. Ҷамъбаст, хай, ягон комментарияи безеб назана, мисол, дуо куна да ҳақ мо, ки амиоча ки ма соҳиби хонау дар шава. Сари соло, хай, модам ба хотири мо азоб кашидаг, мисол, соҳиби хонау дар шаванд. Худованд ин рӯза ҳеҷ карешон ната ягон бандаи мумини мусулмона. Рӯзе ки мо кардем, амау амакиён назана фарзандоро, ки мисол амо калон мешаванд. Хай, ман медонам, ягон кас редко мешава хеле одамо, ки буроянд, ҷуръат кунанд, гап зананд. Не ки ман орзу доштам, ки очаи ман соҳиби хонау дар шав, мо калон шавем, буромада ҳамин чизоро нақл кунем. Хай, ба ӯ хотир биромадам, ки кӣ будан мона, ба хотири модарам. Азобои очама мебинам, дилам месӯзад. Худам ки модар ки ҳастам, азобоша мебинам, дилам месӯзад. Мисол, нагӯянд, ки фарзандош беномусай, ба ҳамон хотир. Хай, бародаро, ма дига нахестам, камера гирён накардам. Шумо ма дар экрани майда, ки Телеграм мебинен, фикр ҳақиқатро дар комментария бинависен. Бале, ҳолата диден, ҳолата реальность чӣ хел ҳастай. Фақат бештар мардум ба хотири оне против гап задагӣ буданд, ки дар ҳамҷо гуфтагӣ буд, ки анде фарзандон фалон шававу дигар дигараш, бисёр ба ҳамон хотир буд. Хайр, на шумо ҳолата фаҳмиден, асли воқеа чӣ гап ҳаста. Фикрҳоятон дар комментария бинависен, лайк монданро фаромӯш накунен. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда. Хоб, агар не, панотон ба худо, ҷамъбаст мекунем ша.